ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзури шумо мегардонем. Дар студио Ҳабибаи Комил ва Тоҳир Маҳмудзода салом. имрӯз дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон нахустин фестивали касбу кор баргузор гардид ки дар он ширкатҳои гуногун ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озодро пешниҳоди мардум карданд. Дар ин баробар ҳамчунин барои иштирокчиён дар фестивал бозиҳои бурднок вохӯрӣ бо соҳибкорону ширкатҳои муваффақ ташкил карда шуд. Гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. нахустин фестивали касбу кор дар шаҳри Душанбе бо ҷалби доираи васеъи корҷӯёну корфармоён баргузор шуд. Бештар аз 30 ширкат барои онҳое ки ба куфтани кор омаданд вакансияҳои холӣ пешниҳод карданд. аз соҳаи бонкдорӣ то ба тиҷорату маркетингу муҳофизӣ, ҳатто барои онҳое ки тахассус ҳам надоштанд, дар фестивал ҷои кори муносиб пайдо мегардид ва ҳадафи тадбир ҳам ҳамин буд, яъне дастиёрӣ дароз кардан ба ҳамагии бекорон. Это студенты, это уже специалисты, которые ищут работу, это те, у которых есть опыт и нет опыта. Возможность услышать, какие есть вакансии у компаний, на каких условиях компании берут, социальный пакет, корпоративная культура, что можно на самом деле прийти, рассказать о своем таланте или даже если нет, но сказать о том, что я хочу работать, и компании услышат и придут. И посмотрите, какое количество сегодня компания обратила внимание и пришло к нам. Это значит, есть такая потребность у компании такие таланты найти. фестивали касбу кор майдони муносиб барои рӯ ба рӯи ҳам суҳбат кардани корҷӯёну корфармоён буд, зеро ҳар ширкат гӯшаи алоҳида ташкил кард ва мутахассисони соҳавӣ бевосита бо нафароне ки мехоҳанд кор дарёфт намоянд суҳбат анҷом доданд. пешниҳоди кор, шароиту имконоти корӣ ва вақту маблағ ҳам барои шаҳрвандон гуногун буду ҳар нафар мувофиқ ба завқу қобилияташ имконияти коргар шуданро дошт. ҳар ширкат аз 5 то ба 20 вакансияи кориро барои онҳое ки ба фестивал омаданд пешниҳод намуд. 10-15 намуди вакансия барои менеҷерҳо дорем. زیاده از 25-30 نفر برای متخصصان تجارت چکانه جای کار خالی داریم. اینچنین برای سردار در MKBO زیاده از 4-5 وکانسی خالی هست. بسیار دانشجویان شهروندان برای به کار آمدن مراجعت نمودند. برای کارجویان همچنین 3 تالار علایده دیگر نیز آماده گردیده بود که در آنها نفرانی موفق، شرکت‌های پیشگام و تشکیلات‌های گوناگون از تجربه خود و راه‌های پیشبرد تجارت حرف می‌زدند. رفت این تدبیر را خصوصا جوانان زیاد پیگیری کرده و از قصه و گفته‌های بانوان و مردان تاجر سبق برای پیشبرد کار گرفتند. جالب‌ترین هدیه فستیوال در آخر برای اشتراکچیان این تهیه و پیشنهاد خودداگ 30 متره بود. این رقم را تشکیل کنندگان با مناسبت 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان انتخاب کردند و برای آماده سازی خودداگ جشنی بیش از 10 نفر جلب گردیدند. همین گونه جالب و خاطرمان نخستین فستیوال کسب و کار در دوشنبه برگزار شد و دستاندرکاران میگویند تصمیم دارند همه ساله فستیوال را برگزار نمایند. امروز در دانشکده عالی سرحدی قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان روزی درهای گشاد دایر شد. تدبیر مذکور در یکجایگی با کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان برگزار گردیده، در آن شماره زیادی ختم کنندگان مؤسسه‌های تحصیلاتی همگانی اشتراک نمودند. نوروز سفرو موضوع را ادامه می‌دهد. با افتخار روز پرزیدنت که همساله 16 نوامبر در کشور با شکوه و شامت ایدانه تجلیل می‌گردد، با تشبث کمیته کار با جوانان و ورزش یک قطار چرابینی‌های عمومی و ورزشی برگزار گردیده ایستاده است. تشکیل روز درهای گشاد که امروز با اشتراک نمایندگان کمیته و ختم کنندگان مؤسسه‌های تحصیلاتی همگانی در دانشکده عالی سرحدی قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان برگزار شد، ادامه چنین چرابینی‌هاست. در قسمت نظروی چرابینی حاضرین دایر به نقش 16 شورای عالی در ثبات کشور ابراز کرده، تاکید داشتند که این صحنه برای مردم ما ماهیت تاریخی داشته، دانستن رویدادهای صحنه مذکور برای جوانان ما مهم و ضرور است. در همین راستا به یک قطار کورسانتان و افسران فعال دانشکده تحفه و سپاسنامه‌های دستاندرکاران تقدیم کرده شد. هدف این پیش از همه بار دیگر بیدار نمودن حس خودشناسی و خودآگاهی ملی و بیدار نمودن حس تربیت و تندرستی حربی البته جوانان و نورسان میباشد. اما مطمئن هستیم که البته ختم کنندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی پایتخت از اقدامات کمیته امروز البته به خود یک تاثیرات یک معلومات عمیق میگیرند و باوری کامل دارند که البته
баҳри ободию пешрафт ва гулгушёбии ватани азизу маҳбубамон албатта саҳми арзишманду арзандаи худро мегузоранд. дар қисмати дуюми чорабинӣ хатмкунандагони муассисаҳои таълимӣ аз намоиши техникаҳои ҷангӣ ва шароити будубоши курсантон дидан карданд. қобил ва зикри хос аст ки дар донишкадаи мазкур тамоми шароитҳо барои омӯзишу таҳсил ва машқу тамрин дар сатҳи баланд фароҳам оварда шуда, ин боргоҳ ҷиҳати омода намудани кадрҳои баландихтисос барои мақомотҳои қудратӣ нақши созгор дорад. ҳамин гуна ҳамоишҳои идона дар дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бахшида ба рӯзи президент идома дорад. дар муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявӣ муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ вазорати маориф ва илм ҳамоиши ҷумҳуриявӣ дар мавзӯи дурахши истиқлол баргузор шуд. дар ҳамоиш масъалаҳои вобаста ба рушди соҳаи таҳсилоти иловагӣ дар замони соҳибистиқлолӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус таҳия гардидааст. дурахши истиқлол бо ҳамин унвон бахшида ба 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявӣ муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ вазорати маориф ва илм ҳамоиши ҷумҳуриявии илмӣ назариявӣ баргузор шуд. дар чорабинӣ роҳбарияти вазорати маориф, намояндагони марказҳои иловагӣ шаҳру ноҳияҳо ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. таъкид гардид ки бо ба даст овардани истиқлолияти кишвар шароити таълим дар муассисаҳои таълимии иловагӣ беҳтар гардида, ҷиҳати соҳибкасб гардидани муҳассилин ва забономӯзии онҳо беҳтарин мутахассисону донандагони забонҳои хориҷӣ ҷалб гардиданд. ба таъкиди ҳолдонҳо маҳз дар ин давра соҳаи маориф рушд карда, дар тамоми манотиқи кишвар марказҳои иловагӣ ба фаъолият пардохтанд, ки барои тарбияи дурусти насли наврасу ҷавон саҳми муносиб доранд. машғулиятҳои муассисаи таҳсилоти иловагӣ аслан берун аз синфӣ мебошанд ва дар он ҷо хонандагон на танҳо бо илмҳои замонавӣ шинос мешаванд, балки соҳибкасб низ мегарданд, ки ин барои бедор намудани шавқу ҳаваси хонандагон барои касб интихобкунӣ бисёр мусоидат менамояд. мо дидем ки дар вилоятҳо кор дар кадом сатҳ қарор дорад, дар ноҳияҳои тобеъ чӣ гуна аст ва дар худи маркази ҷумҳуриявӣ пешравиҳо дар кадом сатҳ қарор доранд. таъкид шуд ки бо сиёсати маорифпарваронаи асосгузори солҳо ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи маориф рушд карда, дастовардҳо низ дар ин самт назар расанд. ба гуфти ҳолдонҳо, танҳо давоми соли равон муассилини мактабҳои ҳамагонии мамлакат тавонистанд дар чандин озмуну олимпиадаҳои байналмилалӣ иштирок намуда, сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. дар охири кори ҳамоиш масъалаҳо вобаста ба беҳтар намудани шароити таълим дар марказҳои иловагӣ ва ҷалби мутахассисон ба онҳо мавриди баррасӣ қарор гирифта, барои фаъолияти мунтазами ин самти соҳаи калидии ҷомеа нақшаҳои нав таъризӣ гардиданд. хизматҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар барқарории сулҳу амният, бунёди низоми давлатдории миллӣ, таҳкими истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати миллӣ, амалисозии ҳадафу ормонҳои миллӣ, аз ҷумла раҳоии мамлакат аз бомбасти коммуникатсионӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ, гомҳои устувор дар роҳи таъмини истиқлолияти энергетикӣ, саноатикунонии кишвар, коҳиш додани сатҳи камбизоатӣ ва рушди устувори иқтисодӣ беназир буда, мардуми тоҷикистон аз рӯзҳои аввали зимоми давлатдориро ба даст гирифтани ин шахсияти таърихӣ то имрӯз дар атрофи пешвои муаззами худ сарҷаму муттаҳид ҳастанд ва садоқатмандона аз сиёсати хиратмандонаи роҳбари давлат пуштибонӣ мекунанд. ин нуқта дар ҳамоиши кормандони соҳаҳои илму маърифат бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Хатлон таъкид гардид. ба ифтихори рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар донишкадаи энергетикии тоҷикистон бо ибтикори раёсати кору бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ҳамоиш доир гардид. пеш аз оғози ҷамъомади идона дар даромадгоҳи донишкада, намоиши китоб ва асарҳои тозанашри пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастоварду ихтироати донишҷӯён ба маърази дид гузошта шуд. меҳмонон аз ин намоишгоҳ дидан карда ба худ таассуроти нек бардоштанд. он муваффақиятҳое ки имрӯз устодон ва донишҷӯёни донишкадаи энергетикӣ ноил гардиданд, ин ҳама аввалан аз ҷаҳду талошҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат аст. мо шукронагузор аз он ҳастем ки имрӯз дар кишвари осуда, ҳамин тинҷиву осуда амонӣ аст ки имрӯз донишҷӯён ба ихтирокорӣ даст зада истоданд, донишҷӯён ба навовариҳо рӯ оварда истоданд.
қисмати расмии чорабинӣ дар толори маҷлисгоҳи донишкада идома ёфт. дар кори ҳамоиш муовини раиси кумитаи кор бо занон, муовини раиси вилояти хатлон, номзадони илм, мудирони бахшҳои кор бо занон аз 25 шаҳру навоҳии вилоят, донишҷӯён ва дигар фаъолон ширкат варзиданд. маърузатчиён зимни баромадҳои хеш таъкид доштанд ки иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон аз як тараф дар ҳаёти сиёсӣ, илмӣ, фарҳангӣ, иҷтимоӣ ва дигар самтҳои фаъолият тағйироти куллиро ба бор оварда дар ҳифзи манфиатҳои миллӣ, таъмини сулҳу субот ва ҳуқуқу озодиҳои инсон дар кишвар заминаи мусоид гузошта бошад, аз ҷониби дигар ҷиҳати зуҳури фарзанди фарзонаи миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сиёсат ва давлатдории муосири арсаи ҷаҳонӣ нақши калидӣ дорад. бояд қайд намуд ки аз солҳои аввали соҳибистиқлолии кишвар муҳтарам президенти кишвари мо ба масъалаи баландбардоштани мақоми зан аҳамияти хоса дода то имрӯз дар тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи кишвар бахусус вилояти хатлон занону бонуон фаъолияти босамар доранд. айни замон теъдоди занони роҳбарикунанда дар вилояти хатлон 9833 нафарро ташкил дода болоравии мансабии занон сол аз сол афзоиш ёфта истодааст. чунин як ҳамоиш дар китобхонаи марказонидашудаи ба номи Камоли Хуҷандии шаҳри Бохтар низ баргузор гардид. директори китобхонаи мазкур кори ҳамоишро оғоз намуда иброз дошт ки бо назардошти хидматҳои содиқона ва мардумпарваронаи пешвои миллат халқи шарифи Тоҷикистони соҳибистиқлол имрӯзҳо ин санаи фархондаро бо эҳтиром ба сарвари давлат бо фараҳу шодӣ ва шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил менамоянд. нотиқон таъкид доштанд ки дар чунин давраи ҳассос низоъҳои сиёсӣ, харобшавии институтҳои давлатдорӣ, замон ва таърих шахсеро барои раҳонидан аз вартаи ҳалокат ва муттаҳидсозии миллат ба майдон овард ки нияту орзуяш бо дарки худшиносии миллӣ ва ормонҳои ҳазорсолаи миллат ҳамовоз буд. маҳз талошҳои ин фарзанди фарзонаи миллат буд ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун як кишвари сулҳхоҳу сулҳпарвар шинохта шуд. бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Хосият Махсумоваи донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ҳам чорабинӣ идона доир гардид. дар ин ҳамоиши тантанавӣ ки бо иштироки масъулони идораҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва иттифоқи ҷавонон баргузор шуд, саҳми пешвои миллат дар таҳкими истиқлоли давлатӣ муҳим арзёбӣ гардид. тафсилот дар гузориши навбатии мо. саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҳкими истиқлоли давлатӣ унвони ҳамоиши илмӣ назариявӣ буд ки бо иштироки намояндагони вазорату идораҳои дахалдор дар коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Хосият Махсумоваи донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон доир шуд. иброз гардид ки президенти кишвар дар заминаи талошҳо баҳри таъмини оромии кишвар, пойдории сулҳу салоҳ, таҳкими амнияти миллӣ, ҳифзи манфиатҳои ҳаётан муҳим, пешбурди сиёсати хориҷӣ тавонистанд ба эътирофи бузурги умуми миллӣ мушарраф гарданд. хизматҳои шоёни муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар раванди тағйироти нави бунёдкориву созандагӣ аз ҷумла бунёди донишгоҳҳову донишкадаҳои олӣ, муассисаҳои таҳсилоти миёна ва миёнаи касбӣ, боғчаҳои кӯдакона ва ба ин роҳ баландбардоштани ифтихори миллии сокинон вусъат бахшидан ба вазъи таълиму тарбия ҷойгоҳи махсус дорад. дар зарфи 30 соли соҳибистиқлолии мамлакат дар доираи сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат муассисаҳои таълимии наву замонавӣ бо дорои беҳтарин шароити илмомӯзӣ бунёд гардиданд ки ҷиҳати боз ҳам беҳтару хубтар гардидани сифати таълиму тарбия мусоидати фаъол намуд, таъкид намуданд иштирокчиёни ҳамоиш. бинобар ин мардуми сарбаланди тоҷик рӯзи президентро ҳамчун иди бузурги миллӣ ва рамзи эҳтирому садоқат эътироф намуда маҳбубияту самимияти хешро дар ин рӯз ба президенти кишвар ва ояндаи дурахшони Тоҷикистон самимона изҳор менамоянд. дар қисмати дигари ҳамоиш он донишҷӯёне ки дар татбиқи сиёсати ҷавонон ва рушди соҳаи варзиши мамлакат саҳми муносиб гузоштаанд, бо мукофотҳои раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе сарфароз дониста шуданд. дар доираи баргузории ҳамоиши мазкур асарҳои мондагори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дигар китобҳои баландмазмун ва ҳунарҳои мардумӣ ба намоиш гузошта шуд ки аз он меҳмонон бо завқи баланд дида намуданд.
ҳамин гуна чорабиниҳои идона ба муносибати рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон доир шуданд. аз ҷумла масъулини коллеҷи тиббии шаҳри Хоруғ зимни як чорабинии омӯзишию маърифатӣ оид ба моҳияти рӯзи президент ва умуман сохтори президентӣ дар замони муосир андешаҳои ҷолиб баён карданд. хосият худоёрбекзода аз ҷараёни ин ҳамоиш гузориш медиҳад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, сарвари тоҷикони ҷаҳон, раиси ҳизби халқи демократии ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, фарзанди содиқу солори миллати тоҷик имрӯзҳо дар таърихи навини давлатдории тоҷикон президенти ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ва яке аз сиёсатмадорони сатҳи ҷаҳонӣ шинохта шудааст. имрӯз таҳти роҳбарии ин фарзона фарзанди миллати тоҷик, давлати тоҷикон дар ҷаҳони гузарон дорои мавқеи муайян ва хоса буда, тоҷикистон аз ҷониби бузургтарин давлатҳои дунё шинохта шуда, ҳадафи миллии он таъмини зиндагии шоиста барои ҳар як сокини мамлакат мебошад, қайд намуд дар чорабинӣ Мавлобахшзода Райҳонбегим, муовини раиси Кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хоруғ. ном бурда изҳор дошт ки имрӯзҳо ҳар як ободониву созандагии маркази вилоят шаҳри Хоруғ бо таъкиду ҳидоятҳои президенти мамлакат Эмомалӣ Раҳмон вобастагии комил дорад. инчунин Мавлобахшзода Райҳонбегим бобати шоҳкориҳо ва заҳматҳои президенти мамлакат Эмомалӣ Раҳмон ва ҳаммаслакони ӯ ибрози сухан намуд. мудири шеъбаи тарғиботии ташвиқотии Кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хоруғ Умеда Ақсақолова низ аз нуқтаҳои муҳимтарини паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ибрози назар намуда қайд дошт ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оинаи соф ва пурҷалои миллат буда, чун анӯшервони замон байни мардум шаҳрвандони оддии мамлакат самимият ва дӯстдории хоса дорад. Умеда Ақсақолова афзуд ки чун яке аз ҷавонони ватан, зодаи ин минтақаи озодабаён фахр аз он дорад ки ҳаёт ва фаъолияти ӯ аз ҳидоятҳою таъкидҳои Эмомалӣ Раҳмон, пешвои миллати тоҷик, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарманша мегирад. директори муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Хоруғ Утакамбек Темурбеков қайд намуд ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз зумраи он абармардон ва сиёсатмадорони давр аст ки номи ӯ дар ҷаридаи ҳастаи миллати тоҷик абадан сабт хоҳад шуд. донишҷӯён дар навбати худ бобати рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сохти давлатдории имрӯза ва рушду нумӯи мамлакат, ҳадафҳои стратегии кишвар ибрози андеша намуданд. дар водии рашт аллакай зимистон фаро расида дар баъзе ноҳияҳо барфи аввал низ борид. дар бастагӣ ба ин вазъият дар ташкилоту муассисаҳо марҳилаи зимистонгузаронӣ оғоз гардид. вобаста ба ин муассисаҳои нигоҳдории роҳҳои минтақа фаъолияти худро барои таъмини бемамнуияти ҳаракати нақлиёт ҷоннок намуданд. гузориши Фазлиддин Муҳадбеков дар ин хусус омода шудааст. дар тавозуни муассисаи давлатии идораи хоҷагии роҳҳои автомобилгарди минтақаи Рашт 936,62 километр роҳҳо мавҷуд буда, аз ин роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ 294,1 километр, роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ 174,64 километр, роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ 467,88 километр мебошад. муассисаи давлатии идораи хоҷагии роҳҳои автомобилгарди минтақаи Рашт барои гузарондани зимистони солҳои 2021-2022 техникои муассисаро аз таъмир бароварда дар анбори муассиса маводи зидди лағжиш захира карда шудааст. дар минтақа 47 адад техникаи механизмҳои роҳдорӣ барои фаъолияти мунтазам дар фасли зимистони солҳои 2021 ва 2022 сафарбар карда шуданд. ба ҳолати имрӯза 3975 метри куб, яъне 100% нақша маводи зидди лағжиш омода карда шудааст. сӯзишвории дизелӣ 17200 литр 100% нақша, ангиш 22 тонна 100% нақша, ҳезум 38 метри куб 100% нақша дар анборҳои муассисаҳои давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди зертобаи минтақа захира карда шуданд. ба минтақаи мо 3 адад техникаҳои муосири замонавӣ ворид гардид ки дар оянда мо метавонем ба воситаи ин техникаҳои муосир нигоҳдории роҳҳои автомобилгарро хуб раҳононем.
در توازن مؤسسه دولتی نگهداری راههای منطقه‌ای هویت ناحیه رشت 112 کیلومتر راهها موجود بوده. از این 76 کیلومتر راههای بین المللی، 36 کیلومتر راههای محلی می باشد. مؤسسه برای زمستانگذرانی آماده بوده. با قدر ضروری در انبار مؤسسه مواد ضد لغزش ذخیره کرده شده است. تکنیک‌ها برای موسمی زمستانگذرانی سالهای 2021-22 7 عددش 8 عددش علاقه از تعمیر جاری برآورده شده هستند که همه مکانیزم های راهداری برای موسم زمستان آماده‌اند. امروزها که فصل سرما حکم فرماست، در راههای ابطالگرد ناحیه توجیک‌آباد بر اثر بارش برف مانع‌ها به وجود می‌آیند. این شب و روز کارمندان مؤسسه دولتی نگهداری راههای ناحیه توجیک‌آباد در قسمت‌های خوفناک راه بهر برطرف نمودن مانع‌ها زحمت می‌کشند. تکنیک‌های مؤسسه به فصل سرما آماده بوده. برای برطرف نمودن مانع‌ها در انبار مؤسسه به اندازه 390 متر کوب مواد ضد لغزش ذخیره کرده شده است. مؤسسه دولتی نگهداری راههای افسانه‌گرد ناحیه توجیک‌آباد در موازنه خود 115 کیلومتر راه دارد که از این 25 کیلومترش راههای دارای اهمیت بین‌المللی داشته و 93 کیلومترش راههای دارای اهمیت محلی داشته هستند که در سنه 8 و 9 که باریدن برف و باران به عمل آمده بود، خطای خوفناک 201 راه از سبب لغزش‌های کوهی و فرآمدن یرچ کانال‌های سیلگذر محکم شدند و ما سر وقت توانستیم که تکنیک‌های پراقتدار رو به سفربر نموده حالت راه رو خوب نگاه داشتیم. شاهراه بین المللی که توسط ناحیه می‌گذرد در مجموع برای کشور اهمیت مهم دارد. از این رو کارمندان مؤسسه نگهداری راهها تلاش می‌کنند که وظیفه و مسئولیت به عهده داشته‌شان را سر وقت به انجام رسانند. فعلا در حدود شهر کانی بادام 56 گرمخانه فعالیت دارند که همه ساله با استحصال محصولات بلندصفت در فراوانی محصولات کشاورزی حصه‌گذاری می‌نمایند. فعالیت گرمخانه ها با جلب متخصصان ساحه کشاورزی راه اندازی شده با استفاده از اصولهای معاصر پرورش اهل زحمت حاصل خوب به دست می‌آورند. تفصیلات بیشتر در گزارش نوبتی همکارانمان. کشاورزان شهر کانی بادام پرورش و نگاهبین سبزیجات را در گرمخانه‌ها خوب به راه مانده عزم دارند که در تامین بازار داخلی سهم بیشتر گذارند. حالا در حدود شهر 56 گرمخانه که مساحت هر یک آن از 10 تا 60 سوتیق است عمل کرده ایستاده. نوع‌های گوناگون پمیدور و بادرینگ، قلمفر بلغاری، لیمو و کبودی‌ها نشونمای خوب دارد. بنا به گفت مسئولین، خواجگیداران از گرمخانه‌های خرد از 6 تا 8 تن و در امروز یگانه در حدود شهر گرمخانه اینواسیونی خواجگی دهقانی بهارستان از 50 تا 60 تن حاصل پمیدور و بادرینگ را در نتیجه مهنت شبانه روزی به دست آورده و برای پرقناوت گردیدن دسترخوان مردم شهر و ولایت و جمهوری پیشکش می‌نمایند. در حدود جماعت لاهوتی زیاده از 130 سوتق گرمخانه‌های حاضر زمانه موجود میباشد که از آن خواجگی‌های دهقانی 140 سوتق باقی مانده محلی میباشد در حدود محل جماعت. حالا دیده ایستادیم ما در خواجگی دهقانی بهارستان قرار داریم. در اینجا من پمیدورهایی که سارتوری گاف نیسته نشونما کرده ایستاده است. حاضر و نشونمای پمیدور به نهایت نقض رفته ایستاده است. دهقانان نقض مهنت کردن. این جایی که پمیدور نشونما دارد 50 سوتق میباشد، نیم گکتار. 20 سوتق دیگر با بادرینگی نمودی آرزو پرورش کرده ایستاده است و هم نشونماش من چقدر که دیدید همش نقض گذشته ایستاده است. به نهایت عملش هم کارکردش هم همش بر راه مانده شده است. بنا به گفت خواجگیداران برای پرورش نگاهبین پمیدور و بادرینگ شرایط خوبتر فراهم آوردن ضرور بوده. نه همه از جهت مالیوی امکان آن را داشته و برای رشد ساحه گرمخانه‌داری با مانند امتیازهای وجود داشته برای پرنده پروری از جانب کمیته جمهوری تاجیکستان و وزارت و اداره‌های دخلدار دستگیری بیشتر یافتن این ساحه نیز
برای تأمین بازار داخله و در فصل سرما پست گردیدن نرخ سبزیجات و میوه‌جات تکانی جدی خواهد بخشید. در جماعت دهاتی به نام غنیجان ارتیقوی شهر کنیبادام 8 گرمخانه فعالیت داشته از سبب به خاک آبی منطقه بیشتر مطابق بودن لیمو کشاورزان اساساً به پرورش و نگاهبینی آن توجه ظاهر نمودند. سالهای پیش در زمینهای خواجگی دهقانی محمد پخته و سبزیجات و میوه‌ها کشت و پرورش کرده شده. امسال باری نخست گرمخانه در مساحت 12 سوتق تشکیل و 200 بیخ نهال لیمو شنانیده شده است. سرکار خواجگی مذکور نقشه دارد که در آینده مساحت گرمخانه را زیاد کند. بهر در عمل تطبیق دادن سپارش حکومت جمهوری تاجیکستان و پیشوای معظم ملت در حدود جماعت دهاتی ما تا امروز 7 عدد گرمخانه ها فعالیت میکرد و ما کوشش کرده استودیم که با من امروز دو عدد گرمخانه دیگه به استفاده داده شد. مساحت عمومی گرمخانه ها 51 سوتق می باشد. در گرمخانه ها اساساً لیمو پرورش کرده می شود، پمیدار، بادرنگ و کبوتیا پرورش کرده به بازار داخلی برآورده. بازار داخلی را در دوام سال با محصولات های تر و تازه تامین کرده است. طی سالهای اخیر در شهر و نواحی ولایت سوخت شماره و میدان گرمخانه‌ها افزوده، طرز و اصول پرورش میوه و سبزیجات خوبتر و برای بنیاد و استفاده گرمخانه‌های اینواسیونی کاربری متشکلانه ادامه دارد. масоҳати умумии гармхонаҳои лимо дар ноҳияи кушониён 18 гектарро ташкил дода сол то сол майдони он васеъ мегардад. хоҷагиҳои деҳқонӣ ва кооперативҳои тиҷоратии ноҳия ин самти фаъолиятро кишоварзиро даромаднок ҳисобида вобаста ба шароиту имконоти мавҷуда гармхонаҳои лимӯпарвариро бештар менамоянд. ҳоло ниҳолони дарахтони ситрусӣ дар ноҳияи кушониён пурбор шуданд. ин аст ки хоҷагидорон ин самтро равнақ бахшида роҳу усулҳои муосири парвариши лимӯро меомӯзанд. гузориши ҳамкорони мо дар ҳамин мавзӯъ аст. хоҷагии тухмипарварии ҳосилоти ҷамоати деҳоти заргари ноҳияи кушониён дорои 331 гектар замини корам буда, дар баробари кишти дигар маҳсулоти кишоварзӣ хоҷагидорон дар 1 гектар заминҳои хеш парвариши ниҳолони лимӯро ба роҳ монданд. ба гуфти кормандони хоҷагии номбурда, онҳо 4 сол қабл 4 гармхонаи лимӯпарвариро бунёд намуда, ниҳолони кӯчаки онро аз ноҳияи ҷайҳун дастрас карданд. дар ин гармхонаҳо беш аз 200 ниҳоли лимӯ мавҷуд буда, ин шабу рӯзҳо мавсими ҷамъоварии ҳосил шурӯъ гардидааст. имсол соли сеюм аст ки мо аз гармхонаи лимӯ ҳосили нағз рӯянда истодаем. дар гармхонаи мо доима омалканда 2 самдор доимо кор мекунанд. дар гармхонаи мавсимӣ 8 самдор мавсимӣ кор мекунанд. корманди ин хоҷагӣ абдукарим масиев дар соҳаи лимӯпараварӣ таҷрибаи бой дошта, дар бунёди ин гармхонаву нигоҳубини ниҳолони лимӯ саҳми боризе дорад. ба ақидаи ӯ лимӯпараварӣ соҳаи даромаднок аст, аммо заҳматаш кам нест. барои ҳосили хуб ба даст овардан бояд нозукиҳои парвариши онро ба хубӣ аз бар намуд. мо аз соли 80 дар хона падармон қати лимонпарварӣ мекардем. хурдимон амира кор карда омадем то ичена ина 4 сол шид дар ҳамин лимонхона кор кардистем. ай шунондан аст то ҳозира меҳнат мекунем. ина озуқа метем порӯи маҳаллӣ нозукиёш ҳаст ки амира мисол мо вақте чи ҳашарот чӣ карданда дору шира мезанем. шираша мезанем тортанак мекунад, тортанакша мезанем заҳрхимикат мекунем. кишоварзони хоҷагии тухмипарварии ҳосилот бо истифода аз донишу таҷрибаи касбии худ дар ташкили гармхонаҳо аз роҳу усулҳои самаровар кор гирифта ба хотири таъмини мунтазами гармӣ аз василаҳои гуногуни табиии гармидиҳӣ истифода бурданд. гармхонаҳои мо дар чихеле шумо дидаед дар чуқури 1 метр чуқур канда лимонро монда. барои чӣ? барои он ки дар фасли зимистон гармхона хунук нашавад. чанд қад чуқур бошад ҳамон қадар гармхона гарм меояду лимонро дар фасли зимистон хунук намезанад. ва чихеле шумо дида дар деволҳои гармхонаи мо аз ғишти пухта. ин ҳам барои гарм нигоҳ доштани гармхона аст. бо мақсади бардоштани ҳосили сифатан хуб ва пешгирӣ аз ҳар гуна ҳашароту касалиҳои зиёновар лимӯпарварони ин хоҷагӣ роҳҳои камхарҷу осонро бештар ба кор мебаранд. ниҳоли лимо ба замин расад, аз намнокӣ талаф меёбад. аз ҳамин рӯ мо дар ҳар як ниҳол чӯбҳоро монда
ниҳол меваро аз замин боло нигоҳ медорем. ҳоло аз сабаби он ки ниҳолҳои мо майда аст, мо ин чӯб мемонем. баъде ки ниҳол калон шуд, ҳар як рада ду рад сим мекашем, симоро дар боло мебандем, мева аз замин боло меистад, нам намегирад. ин чихели шумо дида истодед, вақте ки нам гирифт, нуқс гирифта, меваро мепартад. аз ин рӯ чӯб мемонем, ё ки сим мекашем. дар баробари таъсиси гармхонаҳои лимӯпарварӣ инчунин хоҷагидорон дар 4 гармхонаи мавсимии дигар навъҳои гуногуни сабзавоти барвақтиву дигар намуди маҳсулоти кишовардиро киш намуда аз онҳо ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. дар гармхонаи мавсимӣ баъди ҳосили бодиринг мо картошкаи тирамоҳӣ киш кардем. чихеле шумо мушоҳида карда истодед, аллакай мо картошкаи тирамоҳ ҳосилашро ғун дошта истодем. ҳосили нақс шудааст. тухми Россия аз Россия вардаги будем. баъди ғун доштани ҳосили картошка мо ниёз дорем дар ин гармхонаи мавсимӣ помидор ва бодиринг парвариш кунем. иқлими ноҳияи кушониён барои парвариши дарахтони меваҳои ситрусӣ ва сабзавоту полезӣ хеле мутобиқ афтода, сокинони ин ноҳияи аграрии вилояти Хатлон солҳои охир дар баробари кишту нигоҳубини дигар намуди зироати кишоварзӣ ба бунёди гармхонаҳои доимо амалкунандаи лимӯ ва гармхонаҳои мавсимӣ қадамҳои устувор гузошта истоданд. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و وزارت عدلیه مملکت در شهر و ناحیه‌ها برای کارمندان وزارت بیناهای نو و زمانوی جایگاه به شرایط امروزه ساخته به استفاده داده می شود که در بهتر گردیدن فعالیت کارمندان مساعدت سازگار دارد. ماه قبل کارمندان بخش ثبت اسناد حالت شهروندی ناحیه بلجوان نیز صاحب بینای نو گردیدند. با اطلاع همکاران ما در شرایط بهتر سطح و صفت فعالیت کارمندان این بخش هم خیلی بهتر شده است. дар рӯзҳои таҷлил аз 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи сафари президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Балҷувон барои кормандони сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ бинои наву замонавӣ муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти зарурӣ ба истифода супорида шуд. акнун кормандони ин ниҳод хизматрасониро ба аҳолӣ беҳтар намуда, саривақт муроҷиати шаҳрвандонро қабул ва дар доираи қонунҳои амалкунанда сабтҳои асноди ҳолати шаҳрвандиро мегузаронанд. البته در 10 ماه سال 2021 در بخش ثبت اسناد حالت شهروندی 702 عدد مراجعات های شهروندان را مراجعات های خطی شفایی شهروندان را ما قبول نمودیم. همه آنها در دایره سند های عمل کننده مورد تحلیل بررسی قرار داده شد. از جمله در 10 ماه سال 2021 به قیدگیری دولتی تولد 783 عدد به قید گرفته شده است که البته پدر و مادران به یک مسئولیت پدر و مادر در تعلیم تربیت فرزند و این رو درک نموده آمده سری وقت به فرزندان شهادتنامه تولد میگیرند. و غیر از این هست به قیدگیری دولتی تولد کودکان از 1 ساله بالا که این هم در بنابر یگان نرسیدن یگان شرایط یا در جاهای دوردست استقامت داشتنشان از 1 ساله گذشتن همون کودک دیرتر پدر مادر مراجعت میکنند و ما اون رو به قید میگیریم که در همین سال 2021 ما 235 عدد به قیدگیری دولتی کودکانی از 1 ساله بالا رو به قید دولتی گرفتیم. дар натиҷаи гузаронидани корҳои фаҳмондадиҳӣ ва суҳбату вохӯриҳо бо аҳолӣ дар маркази ноҳия ва ҷамоатҳои деҳот ба қайди давлатӣ гирифтани таваллуд ва ақди никоҳ инчунин дигар санадҳо ба маротиб беҳтар гардида ҷудошавии оилаҳои ҷавон коҳиш ёфтааст. ба қайдгирии давлатӣ муқаррар кардани падари дар соли 2021 ба 160 адад расидааст. дар 9 моҳи соли 2021 мо дар якҷоягӣ бо ҷамоатҳои деҳот 222 عدد به قیدگیری دولتی عقد نکاح رو رسما به قید گرفتیم که از این شماره 200 نفرشون رو جوانانی تا سن 30 ساله تشکیل میکنن. کارمندان بخش مقصد دارند در آینده نیز در همکاری با مقامات اجرایی حکومت دولتی، بخش کار با جوانان و ورزش، بخش کار با زنان و عائله و دیگر مقامات ها فعالیت خویش را بهتر نموده خدمت رسانی را به اهالی در سطح بلند برآورده. شیرینجان سفرزاده سیفالدین اسماعیلوف از ناحیه بلجوان برای برنامه نوید.
омодагии зимистони солҳои 2021 ва 2022 дар тамоми корхона ва муассисаҳои шаҳри Ҳисор идома дорад. Аз рӯи маълумоти шуъбаи маорифи шаҳри Ҳисор, муассисаҳое ки дар марказ фаъолият доранд, пурра бо қувваи барқ таъмин буда, аз гармдиҳандаҳои барқӣ ва муассисаҳои деҳот бошад аз ангишту ҳезум истифода мебаранд. То имрӯз ҳамаи муассисаҳо бо маводи сӯхт пурра таъмин карда шуданд. ҳамкорони мо Соҳибнур Абдурасулов ва Хуршед Ҳалимов аз муассисаҳои таълимии шаҳри Ҳисор гузориш медиҳанд. муассисаҳои таълимии шаҳри Ҳисор барои гузарондани фасли сармо тайёрии ҳамаҷониба дида, мувофиқ ба маълумотҳо ангишту ҳезум ва дигар намуди сӯзишворӣ захира карда шудааст. дар мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумие ки мо онҷо дидан кардем, маъмурият чун ҳамасола дар анбори мактаб 10-15 тонна ангишт, 8 то 10 куб ҳезум ва наздик ба 100 литр сӯзишворӣ захира намудаанд. муассисаи таълимии мо пурра ба гузарондани зимистонгузаронии 2021-22 омодагӣ гирифтааст. дар анбори муассиса аллакай мо 18 тонн ангишт захира кардаги ҳастем. миқдори зарурии ҳезум захира шудааст ва аз тарафи кумитаи падару модарон нисбати ин масъала ба мо кӯмакҳо мерасад ва бояд ёдовар шуд ки ин соли хониши нав муассиса аз тарафи падару модар пурра таъмир карда шуд. зимистонгузаронӣ дар муассиса аллакай мо ба миқдори 32 тонн ангишт ва қариб 5-6 куб ҳезум аллакай тайёр кардем ва синфхонаҳои мо ки аз 20 синфхона иборат мебошад, кабинетҳои фаннӣ ҳастанд. мо ба як сари баланд гуфта метавонем ки зимистони имсоларо бе ягон камбудӣ паси сар карда метавонем, барое ки мо тамоми шароитҳо ҳаст, умуман ягон танқисӣ надорем. дастури супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаҳои таълимии шаҳри Ҳисор иҷрои худро ёфтааст. хонандагон чӣ тавре ки шоҳид шудем, бо тамоми шароити хуби таълимӣ дар ин муассисаҳо таъмин мебошад. барои зимистонгузаронии солҳои 2021-2022 пурра бо ангиштсанг ва ҳезум таъмин буда, зимистони дар пеш истодаро бе ягон монеагӣ паси сар менамоем. барои зимистонгузаронӣ дар анбор 37 тонна ангиштсанг ва 17 куб ҳезум захира карда шудааст. аз он ҷумла сӯзишвории дизелӣ 100 литр. барои зимистонгузаронии солҳои 2021-22 дар муассисаи даҳи шаҳри Ҳисор омодагӣ дидаем. бе камбутӣ мо мегузаронем, зимистонро паси сар мекунем. тамоми синфхонаҳо шишабандӣ таъмин ҳастанд. миқдори ангишт 20 тонна аст, ҳезум 6 тонн. шароити таълиму тарбияи хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Ҳисор дар маҷмӯъ қаноатбахш мушоҳида гардида, дар чунин имкониятҳои фароҳамовардаи ҳукумати мамлакат танҳо хониши хубу аълои талабагон муҳим дониста мешавад. гузориши Соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Ҳалимов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилооти Навид. аврупоро мавҷи навбатии коронавирус фаро мегирад. вобаста ба ин мақомоти кишварҳои минтақа тадбирҷӯӣ менамоянд.